Ассалому алайкум, бародарои дастойнӣ. Бародарое ки маро дастгирӣ мекунен, лайк, комментҳои хуб мемонен. Ассалому алайкум. Бародарое ки дастгирӣ намекунен, лайкам намемонен, комменти хубам намемонен. Хубуш ки комменти бад намемонен. Шумодам ассалому алайкум. Негативҳо пати ҳарромо лашпеко шумода боша салом нестай, чунки пада налаттарин зотен шумо дашно мекадагиё. Шумо айсартон травма гирифтагиен, бетаб, ахмақо билад, без панятко билад. Чӣ ба ақорат мекунем, ман ҳайрон мешам. Я мисол якум бора видео монум чах-чах мекардам. Чах-чахи холӣ, шухӣ, биханден, юмор чиай, маънои юмор чиай намефаҳмен. Ақорат кардем. Просмотром соз буд. Удалит кардам. Барое ки просмотр ҳеҷ омада важни нест. Видеое ки буд 5 миллион просмотр доштааст. Удалит кардам ҳамаша. Дуюм бора видео кардам рақс, шухи, ҳазл бо нафаҳмиден, ақорат дашном. Бо удалит кардам. Ина сеюм бора ҳофиз суруд хондеса, ман баробараш хондесам. Мусаккини қалбам, муроғабатам ман. Ҳамиҷа тагом дашном астак. Ёки эй дил набандим ба ман. Ягом дашном ҳаст. Чӣ ба ақорат мекунем? Ёки вақте ки ман суруд мехонам, шайтон дар гӯшотон мега ҳоҷи банк тира ақорат кайса. Анаватро мегири ақорат мекунем. Ёки сурудай хеле гӯш мекунем, негативҳо дашном мекардагиё. Эй негативҳо дар даҳантон бугам, биқапам мегам. Ҳами хеле гӯш мекунем, дашном мекардагиё. Аба чӣ ба ақорат мекунем? Ягом номи та ҳамо суруда ёки номи ягом апата, ягом зоти тира ақорат кардам ки дашном мекунӣ. Без паниятка ман ҳайрон мешам. Фикр кунен. Это уже слишком. Юмор чиай намефаҳмед. Дуюмаш, ман сағираям, дедом да калоншидагиям. Падару модар надорам, ҳеҷ ка надорам. Дашном кадагитон кати ӯ одаморо ман надидагиям. Барои ҳамо хидмат дашном кунем, бародарон, фаҳмидед? Намефаратон кунтон месӯза. Хубаш як чиз дига тағорада оби ханака пир кунен, куна бижиқен, сӯзишаш камтар мемонад. Тоҷика бояд дастгирӣ кунад.